имрӯз садо баланд карданда. Не инки як бор садо баланд кардӣ баъд бигӯй ки тамом айна кадм нашид. Не, мешавад. Украина шид. Украина тонест. Чӣ ба шумо наметонед? Аммо Владимир Зеленский охирон бисёр гапи хуб гуфт. Тамоми постсоюз территорияи Советский Союз метавонанд ки иваз шаванд. Фақат намехоҳанд иваз шидан. Шумо намехоҳед иваз шидан. бозам мегӯм ки пеша аз ҳамаи кор бояд фикр кардан дар кор. Агар ки шумо фикр кунед ку мешавад, шумо фикр накунед ҳичи намешавад. Як бор гуфтуму тамом нашид, нама гуфтум ку як бор нашид, итариш намешавад. То охир мо меистем, на инки нархи интернет гуфти бародар поён ба ҷош биёяд. Не, аз будагишам поён меравад, аз будагишам поён меравад нархи интернет. дуюмаш вазир аз кор гуфтиам гапо идин нафик карда шава. ин вазир дар кор нест, хеле гусала. ин вазир нест, ин як гусалае. гусала дар кор нест барои мо. ин танкарона ҷош фермае, на инки вазир бидан дар инҷа. бай хари қидаши дифта дигар ҳама иҷора додан мегирӣ. дихтар тадоди ин миллат бармед як намеха порча дихтари ту ин миллат батарат ягон гуфти мусранохи ин қадар бечора миллата азоб медиҳ. далбаёб боша вазир бошад, чумо боша вазир бошад, биз боша вазир бошад. далбаёби чи ака миллат ака тираки чи нагуфтан хита пешво кади да сари миллат асосгузор кади намедонам чӣ коро кади ака хида камид як со далбаёби нами хида пада тамёр дар болои сари мардам пихат мекунӣ со баран марана дар инҷа. ҳар як тоҷикистони бихезед, ҳар яктатон то даканса то охири он нуқта зада решаш хати нобуд накунем ку набояд мо буту хомӯш бестем. Набояд мо буту хомӯш бестем. вақти хомӯшии мо шумо нест.